Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ягон шинос дори Москва да виза Европа тур икна. Ва пеш аз ҳамун 3 моҳа бучидан шумо бояд тарк кунед Россияро. Ай Россия бумроед. Меган регистратсияро ай байн мегиранд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Нафароне ки мехоҳанд канали мара дастгирӣ кунанд, силкаи сарпарасти мо Пари-матч дар комментария закрепит кардагиай. Аму силка бидурен регистратсия кунен ва дар ҳоле ки шумо регистратсия мекунен и ай тарафи шумо як дастгирии бениҳоят хуб барои ма ва барои канали ма мебошад. Силка дар комментария ҳатман бидурен регистратсия кунед. Ва аввалин ахбороти мо оиди Қазоқистон боз як парвоз бо Қирғизистонро барқарор намуд. То кунун танҳо парвозҳо дар масири Бишкек Алмато ва Бишкек Туркистон барқарор буданд. Парвозҳои Нурсултон Бишкек аз сар гирифта мешавад. Хабар медиҳад шабакаи телеграмии Қазоқистон. Комиссияи байниҳамондории назди ҳукумати Қазоқистон чунин як тасмим гирифтааст ки ба зудӣ парвозҳо аз сар гирифта шаванд. Ва мегзарем ба қисми ахбороти дигар. аз метро то дохили хонаҳо дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва рейдҳо барои муҳоҷирон ташкил карда шуд. Дар Москав бо мақсади тафтиши қонуншикании шаҳрвандони хориҷӣ ва ошкор кардани муҳоҷирони ғайриқонунӣ рейдҳои сахт анҷом дода шудааст. Хабар медиҳад шабакаи телевизионии Россия 24. Дар рафти рейдҳо кормандони интизомӣ беш аз 400 ҳодисаи қонунвайронкунии гуногунро пешбинӣ карданд. Сабаби санҷиши густурда муроҷиати сокинони маҳаллӣ буд ки аз шумораи зиёди муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар қаламрави Москав шикоят карданд. Яъне ки сокинони маҳаллӣ шикоят карданд ва рейдҳои махсус гузаронида шуд. Рейдҳо махсус барои қонуншиканӣ ва барои шахсиятҳое ки бе документ иқомат мекунанд гузаронида шуд. Ва дар маҷмӯъ дар ҳоле ки рейд ташкил кардан рейд гузаронида шуд, 400 ҳодиса ба қайд гирифта шуд. 400 ҳодисаи қонуншиканӣ ва шахсиятҳое ки бе документ қарор доштанд. Ҳамакнун дар ин маҳал ҳатто посбонҳои мардумӣ пайдо шуданд ва тафтиши асноди шаҳрвандони хориҷӣ аз назди истгоҳи метро оғоз мешавад. Дар баробари ин дар манотиқи отрядҳои пурзури полис шабонарӯзӣ навбатдорӣ мекунанд. Якҷоя бо онҳо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ, хадамоти патрулӣ ва посбонӣ, участкаҳои маҳаллӣ ва хадамоти андоз кор ва фаъолият мекунанд. И баъд як камтарак маълумот оиди рейдҳо дар Федератсияи Россия. Ба ҳамин хотир ҳар як шахсияте ки дар Россия қарор дорен бо эҳтиёт бошед. Аввалан барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Ва дуюм ки агар кору фаъолият мекунен бе патент кору фаъолият накунен, чунки дар ҳамин гуна рейдҳо дастгир мешен ва бало ба сари хитон меояд, дар мушкилӣ хитон дучор мешен. Акнун дар давоми барнома мо комментарияҳоро мехонему ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Раҳимов Алишер нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, ай ҳозир ай Тоҷикистон билети Москваро бигирӣ. Дар декабр чанд сумай ҷавоб медодӣ ака, обод бошен. Раҳмат пешакӣ. Мумкин 4000 сомон боша барои моҳи декабр, чунки билет то соли нава бо қимат мешава. Мумкин 5000 ё 5500 шава. Шахсиятҳое ки агар дастрочни билет мехаранд қимат дастрас мекунанд. Дунё бо умед нависонда: салом ака, чӣ ба ҷавоб наметен? Ман ҳама видеоҳои шуморо тамошо мекунам. Бачам гражданини Россия ариза нависам, въезди ман мекушоянд ё не, илтимос ҷавоб тен. Дар ҳоле ки шумо агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошед, через пасоли Россия дав кунед, ариза пешниҳод кунед ва аризаи шуморо дар инҷа қабул кунанд, тафтиш кунанд, баъд имкон ҳастай. Атак якбора шумо наметонед ки барои шаҳрвандӣ гирифтан ариза пешниҳод кунед, въезди шуморо кушода кунанд. Акрам Фирӯзов нависонда: ака ягон шинос дори Москва да виза Европа тур икна? Не бародари азиз, мутаассифона надорам. Ман хеле шиносҳо дар Москва
ки виза турӣ кунанд ё ки ягон чизи дигар. Шокиров нависонда: ассалому алайкум ака, вақте ки кору фаъолият намекунем, бе патент то кая мегардем ва аэропорта гост гуфта даромадан лозимай. бале, гости гуфта даромадан лозимай ва то 3 моҳа шумо имконият дорем ки гаштугузор кунед ба регистратсиятон ва пеш аз ҳамун 3 моҳа бучидан шумо бояд тарк кунед Россияро, ай Россия бубуроед. Агар ки 3-4 моҳ зиёд дар Россия бошем ба ҳамун регистратсия бе патент, вақте ки баъд мебуроен шуморо депорт мекунанд, виестона маҳкама мекунанд. Ба ҳамин хотир касе ки гости гуфта даромадагиай бояд ами 2 моҳу 10, 2 моҳу 20 рӯз истодагишда аллакай бубуроя абрад на ай Россия. Юсуф Холов нависонда: салом бародар Сорбон, меган регистратсияро айбайн мегиранд. Не бародари азиз, ибора ягон қарор нест. Маҳмуд Тиҷей навистай: салом алейкум брат, кай Москва омаданien? Да яда видеот гуфтим Москва миём, беҳад хирсан шидем, ай наздик шинос бошем ва кору бори моро буд кунен хеле хубтар мешавад. Не ки як гапай ки агар иҷа биёй худат бо азобу дарду проблемаҳоро ба чишмот мебинӣ, ба мефаҳмӣ ки ҳаёт чиай. И дар аввали савол, дар аввали комментарият таъриф кардаем ва дар охираш нависонда ки агар биёи Москва ба худат мефаҳмӣ ки мақсад проблема чия, дигар чизо. Ай худованд розӣ боша, мо сафар кунем, ҳар чизе ки дар насиби мо боша, мо ҳамун чиза мебинем. Ҷураев нависонда: ин лоиҳа аз ҳисоби қимат будани коргарои маҳалливу техникаҳои нав бекор шид. Ин лоиҳа бекор шидагӣ нест бародар, балки ин лоиҳаро нав пешниҳод карданд ки сохтмонҳои Федератсияи Россия, биноҳои сохтмонии Москва аз кор ва фаъолият кардани муҳоҷирони меҳнатӣ даст бикашанд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки музди маоше ки мегиранд 70 000 ё ки 60 000 қонаешон намегардонанд. яъне ки камбудиҳошона буд намекунад ва аз ин зиёдтар маош мехоҳанд. Ба ҳамин хотир муовини сохтмонҳои шаҳри Москав ба хулосае омад ки мақсад дасткашӣ кунанд аз кор ва фаъолияти муҳоҷирон. Лекин бо дар инҷа коршиносон ва ҳуқуқшиносон фикр ақидаи худшона баён карданд ва ин чиза номумкин хонданд. Яъне номумкинай бе муҳоҷирот дар биноҳои сохтмонии Федератсияи Россия шаҳрвандои рус худшон кору фаъолият кунанд. Бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. Дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.